Ассалому алейкум. Айдин ада аделем короче, айдин ай меҳмондоримон кардистам. Любой чӣ меоран, хӯрдани хидмони чӣ намехӯрем. Аму регистратсияи дувнимсимои тёплистан дуруғ бидай. Оли худо хоҳад ҷаку бироем чӣ шава нашава то мехӯрем. Намеам ҳақиқатем. Я ҳафта штами ҷай ҳами қамеганаш бира немегай ҷа ротун медудай ҳар рӯз созай намеравай на ба ҳазур ховай. Короче я рӯзи пирра шид адел дем.